Дадам! Ассалому алайкум дӯстони азиз. Умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансиҳат ҳастедон. имрӯза влогро мо оғоз мекунем. Мо боз баргаштем ба YouTube. ҳозир дар ин влогам ман барои чӣ дар давоми 5 моҳ набудам ба шумо нақл мекунам. дӯстони азизи ман, апаҷоно, хоҳарҷоно, модарони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. тану ҷонатон сиҳат аст, саломатиятон хуб аст. ана шумо ҳамин қадар подписчикони ман, ягонтаи шумо дар давоми ҳамин 5 моҳ маро напурсидед ки фирӯза влог ту дар куҷо ҳастӣ, барои чӣ нестӣ, влог намекунӣ. аммо ман боз баргаштам ба шумо. дӯстони азиз, мо сар мекунем влогомона. ҳар гуна ранг ба ранг влогҳои худро гузоштам. ана пеш бисёртар ман амин влогоман дар бораи пухту пазӣ буд, мисол хонагӣ будам. нун влогҳои оянда бошад дӯстони азиз, на танҳо влоги хонагӣ. Мешавад влоги хонагӣ ҳам албатта пухту пазҳо мешавад. мисол ман хона ба чӣ тайёр мекунам, ҳавайё ва ба ғайр аз ин бошад. Ман боз ба кор баромада истодам дӯстони азиз. раванди корҳоямро ба шумо нақл мекунам, нишон медиҳам. ва инчунин бошад дар влоги ман влоги сайёҳатӣ низ хоҳад шуд иншоалло. ана барои ҳамин ҳам дӯстони азиз, ман мехостам ҳозир кам тарак кардам анамин чизои шумо ба гап занам пешакӣ. ана барои чӣ мо давоми 5 моҳ набудам. чӣ хеле ки медонед дӯстони азиз, ман фарзанди авваламро ба дунё овардагӣ будам. ва ҳар як модар медонад ки фарзанди аввал камтарак душвор мешавад, барои ин ки мо таҷриба надорем. мисол бо кӯдаки майда вайро чӣ хел калон кардан дар кор, чӣ хел нигоҳубин кардан дар кора. барои ҳамин ман ҳамаи ҳамон вақте ки доштам бисёртар ҳамун фарзандам ба додам. дӯстон, метонистам влог кунам, вақт доштам, албатта ки вақтҳои зиёде доштам, мана влог кунам, пухтупазам кардам, ама чӣ, лекин ҳамаи ҳамин видеоя монтаж кардан худаш хела вақт мегирад. барои ҳамин ман ягон вақти ҳамин бекорамро барои чизҳои беҳуда мисол сарф накардам. влог кардан YouTube ин барои ман ин хонаи дуюми ман шудагӣ аст дӯстон. рости гап, ман беҳад сахт барои ҳамин чиз одат кардагӣ будам, наметонистам ки аз ҳамин чиз дур шавам. вале барои фарзандам ман мисол вақтамро танҳо барои фарзанди худ гузоштам. дар давоми ҳамин 5 моҳ мана мешавад ки ин кор баромад, вай кор баромад дӯстон. мана фарзандама ин прививкаша мегирам, баъди вай дуюмаша мегирам, ҳам хел карда. мана иншоалло ки духтарчаи ман 2 сола мешавад уже, машалла. ва ҳозир бошад хела вақти мисол холигиам зиёд шудагӣ, хела сабук шудагӣ аст. мисол метавонам ба корҳои худам акнун банд шавам. ана ҳамин хел корокати 5 моҳ гузашт дӯстон. ва ман фикр мекунам ки ҳамин кӯдак нигоҳ кардам барои ҳамин зане ки мисол якум фарзандаша ба дунё овардааст осон не. аз ҳамин сабаб ҳам ман хостам ки ҳамин бештари вақти худамро бо кӯдакам сарф кунам. ҳозир дӯстон мошинкона монам атшинбам исто бачам. нам хеле гапҳо дӯстони азиз барои худам нишон додан дар видео. шавҳарам иҷозат намедиҳанд. бисёри одамоне ки ман ба пеш подписатсия кардагӣ будам медонистанд ки ман худама снимать кардам мепартофтам дӯстон. вай вақт иҷозат буд барои он ки ҳоло ба шавҳар баромадагӣ будам. акнун бошад иҷозат намедиҳанд. ан хел гап зада мегирам дӯстони азиз, шумо гӯш кардан гиредон. хулосаи гап, дар давоми ҳамин вақт ҳамин корҳо шуда гузашт дӯстон. акнун мо боз баргаштем. влогҳои ранго ба ранги моро интизор шаветон. чӣ саволҳое ки доредон дар таги ҳамин видеои ман сетон. ман бекор шудам, бекорам ҳастаму иншоаллоҳ ки ҳаракат мекунам шумо ба ҷавоб диҳам дӯстон.
منم خیلی گپو امیدوارم که شما همتون خوب هستتون دوستانی عزیز. دیر و باز شما کسی صحبت کردگی نبودم، گپ زدگی نبودم. کارهای خودتون چی خیلی است، چی ها کتی بند هستتون. امیدوارم که شما نیز کامنتاریا میکنتون دوستان. باز دوستانی عزیز همین بسیاری آدم فکر کردن که من دیگر влог نمیکنم و یکی یوتیوب برگشتنی نیستم. این خیلی نه دوستان. من فکر میکنم هر یک زن در دوام زندگیش هم خیلی وقت میشد که مثال یکون چیز کتی بند میشد، زاینت میشد، وقت نمییابد. لیکن یوتیوب برای من این اویله دویومم است. من هیچ وقت این کارم رو، این رنگ خوبی است برای من، این کارم رو مثال نمیپردم. همین فقط حرکت میکنم که همین влогоям رو پردم. انا دخترکم کلان شودم همین влогоям رو یک جای پیش میبریم نصیب باشد. عزیز почти یک ماه من در خونه‌ام نبودم، در خونه مادرم بودم. من حاضر اومدم همه جان خیلی چنگ شده دوستان عزیز. حاضر уборка میکنم کمتر، چنگای خونه تازه میکنم، همین وانه من تازه کنم. اینا نرسید بچه ام خیلی گپو دوستان. وانه چه تازه کنم کمتر چنگ شده است. چنگ شد نبودیم در خونه. زینورا کتی زینورا دای دوشته که خطی چش دوستانی عزیز. من خیلی ароматизатор гирифтагӣ будам, тамом шудагӣ. бӯи океана дорад, беҳад нас. тавсия медиҳам. шумо мана медонистедон ки ман ҳамин бисёр чизо барои хона гирам. фақат барои подписчиком тавсия медиҳам. зинураҷон нарасвайба ана ҳозира ман ҳамин чизо мисол барои шумо тавсия медиҳам дӯстони азиз. ҳоли бо як бисёр чизои нав харидагӣ ҳастам дар мобайни влогом нишон медиҳам дӯстони зинураҷон. бинед зиза нарасвайба. биё бачам.